Афсонаи Офтоб, Моҳ, Шамол ва Ульянаи соҳибҷамол. Буд, набуд, подшоҳ ва маликае буд, ки онҳо се духтари дилбанд ва як писар доштанд. Рӯзе аз рӯзҳо подшоҳ бо малика ба тамошои мамлакати худ баромаданд. Лекин пеш аз он ки аз хонаашон бароянд, подшоҳ ба писараш амр намуд, ки хоҳаронашро назора кунад у онҳоро аз қаср берун баромадан намонад. Писарашон ваъда дод ва подшоҳ бо малика ба роҳ баромаданд. Рӯзи дигар нисфирӯзӣ касе ба тиреза бизаду бигуфт: «Янко, Янко, шаҳзодаи ҷавон, хоҳари калониятро ба ман ба занӣ бидеҳ». Ин худи шоҳ Офтоб буд. Янко шуниду хоҳари калонияшро ҷеғ зада пурсид: «Ту ба шавҳар мебароӣ?» «Мебароям», бигуфт хоҳараш. «Ин хел бошад, марҳамат намо», бигуфт Янко ва ӯро аз тиреза ба шоҳ Офтоб бидод. Ӯ духтарро ба фойтуни офтобие шинонда, ба сӯи хонааш гирифта бурд. Бегоҳӣ боз касе ба тиреза бизаду фарёд кард: «Янко, Янко, шоҳзодаи ҷавон, хоҳари миёнаи худро ба ман ба занӣ бидеҳ». Ин шоҳ Шамол буд. Янко ӯро шунида, хоҳари мобайниро ҷеғ зада бипурсид: «Ту мехоҳӣ, ки ба шавҳар бароӣ?» «Мехоҳам», ҷавоб дод хоҳар. «Хайр, бирав», гуфт Янко ва аз тиреза ӯро ба Шамол подшоҳ бидод. Вай бошад, ҳамроҳи Шамол подшоҳ ба осмон ба ҳаво баромад ва ба сӯи хонаи вай парвоз намуд. Шаб боз касе ба тиреза бизад ва фарёд намуд: «Янко, Янко, шоҳзодаи ҷавон, ба ман хоҳари хурдиятро ба занӣ бидеҳ». Ин подшоҳ Моҳ буд. Янко хоҳари хурдиашро ҷеғ зада, аз ӯ чизеро напурсиду ӯро бардошта, аз тиреза ба подшоҳ Моҳ дод. Ӯро подшоҳ Моҳ аз дасташ гирифту ба пули нуқрагин ба хонааш бурд. Падару модараш баргаштанд. Янко худаш танҳо ба пешвозашон баромад. Подшоҳ ва малика бипурсиданд, ки ӯ хоҳаронашро куҷо кард. Янко ҷавоб дод: «Ман ҳамаашонро ба шавҳар додам». Подшоҳ ва малика оҳ кашиданд: «Ба кӣ онҳоро ба шавҳар додӣ?» «Калониашро ба шоҳ Офтоб, миёнаашро ба шоҳ Шамол ва аз ҳама хурдиашро ба шоҳ Моҳ». «Хайр, агар ба подшоҳон бошад, хайр, майлаш, хуб аст», табассум намуда гуфт подшоҳи пир. Малика бошад ранҷид, ки ба духтарон ба таври лозима тӯй накардааст. Рӯзе Янко ба падараш гуфт: «Кани ман як рафта хоҳаронамро хабар гирам, бинам, ки дар куҷо онҳо истиқомат мекунанд ва зиндагиашон чӣ тавр аст. Боз мехоҳам, ки дар дунёи равшан сайёҳат намоям». «Чӣ илоҷ, бирав», ҷавоб дод падар. Модар бошад хурсанд бишуд, ки ӯ хоҳаронашро хабар мегирад. Янкои мо ба роҳ даромад. Ӯ аз ҷангалҳои торик мегузашт, аз водиҳои холӣ, то он ки ба дашти тозае расид. Ӯ дид, ки ин дашт пур аз устухонҳои одамист. Янко тарсида косахонаи сариро бардошта пурсид: «Ки ин қадар одамонро нобуд сохтааст?» «Ҳамаи моро духтари тавоно, соҳибҷамол Ульяна», ҷавоб дод косахонаи сар. «Барои чӣ ӯ шуморо бикушт?» «Подшоҳи мо бихост ӯро ғалаба намояд, лек натавонист. Ӯ бо шамшери худ моро нобуд сохт». Янко устухонро гузошт ва роҳашро давом дод. Ба даште расид ва бидид, ҳамаи дашт пур аз устухонҳои сафед аст. Янко як косахонаи сареро бардошта пурсид: «Кӣ ҳамаи шуморо нест кардааст?» «Духтари бузург, Ульянаи соҳибҷамол. Подшоҳи мо хост, ки бар ӯ ғалаба намояд, лекин натавонист», ҷавоб дод косахонаи сар. Янко косахонаи сарро гузошта, роҳашро давом дод. Ӯ ба назди дашти сеюм расид. Дар он ҷо мурдаҳо ба мисли дарзаи чӯбҳо партофта шуда буданд. «Кӣ шуморо чунин бераҳмона куштааст, одамони хуб?» хитоб кард Янко. «Моро паҳлавондухтар Ульянаи соҳибҷамол. Подшоҳи мо хост, ки бар ӯ ғалаба намояд, лекин натавонист.» «Ин зебосанам Ульяна дар куҷо зиндагӣ мекунад?» пурсид Янко. «Ана аз пушти ҳамон водӣ, дар қасри мармарӣ», ҷавоб доданд ба ӯ. Янко роҳашро давом дод. Ӯ аз водӣ гузашт, дид, ки як қасри зебои мармарӣ истода буд. Ба даруни ин қаср даромад, ба толораш гузашт. Он ҷо бошад, касе набуд. Танҳо дар танаи девор як ғилофи овезон ва дар даруни он шамшере ҷасту хез мекард, то он ки аз он берун шавад. «Хуш, агар дар ғилоф истодан нахоҳӣ, биё пеши ман», гуфт Янко ва шамшери вазнинро гирифта, ба ҷои он шамшери худашро гузошт. Ҳанӯз ӯ шамшерашро ба ғилоф нагирифта буд, ки ба толор Ульянаи соҳибҷамол даромад. Онҳо ба ҳамдигар таъзим карданду Ульянаи соҳибҷамол аз ӯ пурсид: «Ту барои чӣ омадаӣ?» «Ман барои ҷангидан бо ту омадаам», ҷавоб дод Янко. «Ҷасорат дорӣ?» «Дорам», ҷавоб дод Янко ва шамшерашро тоб дод. «Ин хел бошад, биё кани қувваҳоямонро меозмуем», хитоб намуд зебосанам ва аз танаи девор аз ғилоф шамшерро кашида гирифт. Янко ҳам шамшерашро баровард. Ульяна ба ӯ ҳамла кард. Ӯ бошад, осонакак ҳамин намуд шамшерро тоб дода, шамшери духтарро афтонд. «Мебинам, ки ту аз ман дида боқувваттарӣ», бигуфт Ульянаи соҳибҷамол. «Дар қасри ман бимон, ҳамроҳ зиндагонӣ мекунем». Янко дуру дароз фикр накарда, зуд розӣ шуд. Бисёр ҳам зебосанам Ульяна ба ӯ писанд омад. Ульяна дасти Янкоро гирифта, аз даруни 12 ҳуҷраи дарун ба дарун гузаронид, ки яке аз дигаре зеботар буд, ва тамоми қасрро ба ӯ нишон дод. Онҳо хушбахтона зиндагонӣ мекарданд. Янко тамоман фаромӯш карда буд, ки ӯ барои хабар гирифтан аз ҳоли хоҳаронаш равон шуда буд. Рӯзе Ульяна ба ӯ гуфт: «Янкои азиз, маҷбурам, ки туро танҳо гузорам, лекин ман кӯшиш менамоям, ки зуд баргардам. Ана ба ту калидҳои 12 ҳуҷраҳо. Кадомашро хоҳӣ, кушода даро, лекин ҳуҷраи сездаҳумро накушоӣ. Агар кушодӣ, ҳоли ману ту бад хоҳад шуд». Ульяна инро гуфту аз қаср берун шуд. Янко дар қаср танҳо монд. Ба мисли тани беҷон ғамгин буд. Ӯ аз ҳуҷрае ба ҳуҷра мегашт. Ҳамаи 12 ҳуҷраҳоро бигашт ва ба ёдаш сездаҳум ҳуҷра ҳам расида монд. Ӯ калидашро гирифта, дарро кушод. Ӯ бидид, ки аждаҳои оташафкане бо се чанбари оҳанин ба девор баста шудааст. «Ту ин ҷо чӣ кор мекунӣ?» пурсид аз ӯ Янко. «Намебинӣ, ман баста шудаам?» «Кӣ туро баста мондааст?» «Ҳамашро нақл мекунам, лекин ту ба ман раҳм намо. Ба ман аз таҳхона аз зарфи охирини шароб, ки он ҷост, шароб биёр. Ман аз ташнагӣ мурда истодаам». Янко рафта шароб овард. Ҳамин ки аждаҳо шаробро нӯшид, як чанбари оҳанин аз танаш афтод. «Як ҷонатро мебахшам», гуфт аждаҳо ва боз шароб хост. Кӯзаи дуюми шаробро бихӯрд ва чанбари дуюм аз танаш афтод. «Ба ту ду ҷон мебахшам», гуфт аждаҳо. «Акнун боз як кӯза шароб биёр ва ман ба ту ҳамашро нақл мекунам». Агар Янко медонист, ки чӣ воқеа мешавад, ба ҳеҷ қимат ӯ шароб намеовард. Аждаҳо Кӯзаи сеюми шаробро нӯшид ва аз ӯ охирин чамбари оҳанин афтид. Ин ҷо дарҳо кушода шуданду ба ҳуҷра Ульянаи соҳибҷамол ворид шуд. Аждаҳо дод зад. Янко ба худ наомада буд, ки аждаҳо Ульянаи соҳибҷамолро дошта, ба аспи болдоре савор шуду ғоиб шуд. Ин ҷо барои чӣ ғамгин шудан муайян шуд. Аз қаҳру ғазаб Янко ба пеши домодашон Шоҳ Офтоб равон шуд, то ки аз ӯ дар куҷо будани арӯсашро бифаҳмад. Ӯ роҳи дарозро тай намуда расид, лекин домод дар хона набуд. Хоҳараш шодон бародарашро пешвоз гирифт, аз аҳволи падару модарашон пурсид. Онҳо суҳбат мекарданд, ки ин замон Шоҳ Офтоб ҳам ба хонааш ворид шуд. Оҳ, бӯи инс аст! Ту киро ин ҷо пинҳон намудаӣ? Фарёд намуд ӯ. Ҳа, ин бародари ман, ҷавоб гуфт занаш. Хуш, модоме ки ба ту бародар бошад, барои ман додарарӯз мешавад, гуфт Шоҳ Офтоб ва фармуд, ки хӯроки шом тайёр кунад. Дар вақти хӯрокхӯрияшон Янко аз ӯ пурсид, ки дар бораи Ульянаи соҳибҷамол чизе намедониста бошад. Шоҳ Офтоб чизеро нашунида буд. Ӯ ба додарарӯсаш гуфт: шояд подшоҳ Моҳ ӯро дида бошад, ба пеши ӯ бирав. Янко ба пеши домоди дуюм, подшоҳ Моҳ, равон шуд. Янко ба назди подшоҳ Моҳ омад. Ӯ бояд ба осмон мебаромад. Хешашро дида, каме истод. Хоҳар бародарашро ба оғӯш гирифт, намегузошт, ки сухане гӯяд. Дар бораи падару модар ва хоҳаронаш мепурсид. Лекин Янко ба домод наздиктар шуда, аз ӯ пурсид, ки ӯ дар саргардониҳои шабонаи худаш Ульянаи соҳибҷамолро надидааст. Не, надидаам. Мумкин ки бародарам Шамол ӯро дида бошад, чунки ӯ ба ҳар кунҷ назар менамояд. Бо ман биё, шояд корамон омад кунад, агар ӯро аз хонааш биёбем. Янко каме хӯрок хӯрда, бо ҳамроҳии подшоҳ Моҳ ба роҳ баромад. Дар роҳ Шамолро вохӯрданд, аҳволпурсӣ намуданд. Шоҳ Моҳ ба осмон рафту Янко бошад ба Шамол ғаму андӯҳашро нақл намуд ва пурсид, ки ӯ дар роҳаш Ульянаи соҳибҷамолро надида бошад. Чӣ хел во нахӯрда бошам? Ҷавоб дод Шамол. Аждаҳои оташфишон Ульянаи соҳибҷамолро дар қасри оташини худ нигоҳ медорад, ӯро кори мушкил мефармояду маҷбур менамояд, ки либосҳои ӯро дар оби ниҳоят ҷӯш бишӯяд. Ман ҳар рӯз ин обро пуф мекунам, кӯшиш мекунам, ки хунуктар шавад. Янко ба ӯ миннатдорӣ намуда пурсид, ки чӣ хел то ба қасри оташин равад. Бо ман биё, дам мегирӣ. Ман ба ту аспи хубе медиҳам, ӯ туро дар як лаҳза бурда мерасонад, гуфт шоҳ Шамол. Янко бо язнааш бирафт. Хоҳари сеюмро ҳам бидид, аз хушбахтии ӯ хурсанд бишуд. Баъди зиёфат ба аспе, ки язнааш дод, савор шуду ба ӯ изҳори миннатдорӣ баён намуда, аз чашм дур шуд. Асп ӯро ба қасри оташини аждаҳо оварда расонд. Янко дид, Ульяна дар назди чаҳи об истода, дар оби ҷӯшида истода либосҳои аждаҳоро мешӯяд. Ӯ фарёд бардошт ва аз асп ҷаҳид. Арӯсашро бардошта, ба асп савор кард ва ҳарду бо тамоми қувваташон шитофтанд. Аждаҳо баъд аз хӯроки зиёд хӯрданаш истироҳат мекард, ки нохост дид, ки аспи қаннодори ӯ бо пойҳояш ба замин мезаду овоз мебаровард. Ба ту чӣ лозим? Ба ӯ дод зад аждаҳо. Магар каҳи ту тиллоӣ ва обат шароббарӣ нест? Каҳи ман тиллост, Обам шароб, лекин Ульянаи соҳибҷамоли туро Янко бурд», ҷавоб дод асп. Аждаҳо аз ҷояш ҷаст, аз бинияш дуд мебаромад. Аспи давандаш ӯро ором мекард: «Як соат хоб кун, соати дигар чилим бикаш. Мо вақт дорем. Ба ҳар ҳол мо то ба онҳо мерасем». Аждаҳо ором шуд, соате чилим кашид, соате хоб шуд. Сипас ба аспи қанотдораш савор шуд ва дар як муддате чашмонаш Янкоро бидиданд. Ӯ аз дасти Янко Ульянаи соҳибҷамолро гирифт ва ба ӯ гуфт: «Ман метавонам, ки туро пора кунам. Ҳа, ман ба ту як ҷонатро бахшида будам, лекин агар бори дигар дар қасри ман худатро нишон медиҳӣ, дафъи дуюм намебахшамат», бигуфт ва бо Ульянаи соҳибҷамол аждаҳо ғоиб шуд. Шоҳзода гирякунон ба назди подшоҳон омада, маслиҳат пурсид. «Додараруси меҳрубон, гуфт шамол, агар ки хоҳӣ Ульянаи соҳибҷамолро аз аждаҳо бигирӣ, бе аспи қаннодор корат иҷро намешавад». Янко оҳ кашид: «Ман аз куҷо чунин аспро дастрас намоям? Шояд аспи қаннодор дар тамоми олам як дона бошад». «Не, ҷавоб дод шамол, дар хонаи зани ҷодугаре, ки дар пушти баҳр зиндагӣ мекунад, аспи болдоре ҳаст, ки он бародари ҳамин асп аст. Ӯ асп ҳушёртар аст. Ман чӣ хел ӯро ба даст орам?» Янко аз ҷояш хеста пурсид: «Ту ба пеши зани ҷодугар бирав ва ҳар он чизе, ки ӯ бифармояд, ту онро иҷро намо. Кори ту осон нест. Ҷавонони зиёдеро ӯ куштааст». «Ман аз ин наметарсам», қавӣ гуфт Янко. Подшоҳон фаҳмиданд, ки ӯ дар фикр устувор асту аз Ульяна даст намекашад. Онҳо ба ӯ ҳар яке яктои гулмех доданд: шоҳ Офтоб гулмехи тиллоӣ, шоҳ Моҳ гулмехи нуқрагин ва шоҳ Шамол гулмехи оддие, ки чӯбин буд, ва бигуфтанд: «Агар ба ёрии мо муҳтоҷ шудӣ, ин гулмехҳоро бар замин бизан ва якеи мо дар наздат ҳозир хоҳем шуд». Янко миннатдорӣ намуда, хост, ки ба роҳ барояд. Шамол ба ӯ гуфт: «Ба қаноти ман нишин, ман туро дар як дам мерасонам», ва ӯро аз кӯҳу доманаҳо, аз баҳрҳо гузаронда, ба пеши ҳавлии ҷодугарзан оварда расонд. Ҷодугарзан дар назди дарвозааш нишаста буд. Ӯ дид, ки Янко омада истодааст. «Дар ин ҷойҳо ба ту чӣ лозим аст?» аз шоҳзода пурсид ҷодугарзан. «Ман кор мекобам», ҷавоб дод Янко. «Кор? Аспҳоро ба чаро бурда метавонӣ?» пурсид ҷодугарзан. Худ бошад, аз сар то ба пои ӯро бо нигоҳи хашмгин аз назар гузаронд. «Барои чӣ наметавонам? Метавонам», ҷавоб дод Янко. «Гар тавонӣ, дар хонаи ман бимон, аспҳоямро бонӣ намо. Агар писанд шавӣ, баъди 3 рӯз чизе ки хоҳӣ, бароят туҳфа мекунам. Лекин агар аз қафои аспҳоям нигоҳ карда натавонистӣ, сарат аз танат ҷудо хоҳад шуд», хиросзанон бигуфт ҷодугарзан. Пагоҳӣ ҷодугарзан ба ҳавлияш се аспи зебоеро баровард. Ин аспҳо духтарони ӯ буданд. Янко онҳоро ба тарафи саҳро бурда истода, худ фикр намуд, ки кори мушкил нест се аспро чарондан. Аммо ҳамин ки ба марғзор расиданд, аспҳо ба кабутарҳо мубаддал шуда, парида ба осмон шуданд. «Ана ин аспҳо бигзор шуморо аҷина бонӣ намояд», ғамгинона гуфт Янко. Кабутарон бошанд, дар ҳаво давр зада истода буданд. Янко хешони худ подшоҳонро ба хотир оварду зуд гулмехи оддиро бар замин халонд. Дар ҳамон соат шамол парида расид. «Ба ту чӣ лозим, Янко?» Пурсид. Ба ман зани ҷодугар фармон дода буд, ки ин аспҳоро ба чарогоҳ барам, ҷавоб дод ӯ. Ман онҳоро овардам, лекин онҳо ба кабутар мубаддал шуданду бубин, ба куҷо парвоз намуданд. Ҳозир ман онҳоро бароят медорам, гуфт шамол ва ба Янко лаҷомҳоро дод ва амр намуд, ки ҳамон мавриде, ки кабутарҳо паст мешаванд, лаҷомҳоро ба онҳо парто. Онҳо боз ба аспҳо мубаддал хоҳанд шуд ва ту онҳоро ба хонаашон мебарӣ. Инро шамол гуфт ва боло парид. Бурони сахте вазид. Шамол кабутарҳоро тоб доду гирифта ба пеши пои Янко партофт. Янко лаҷомҳоро ба кабутарҳо андохт. Худи ҳамон замон онҳо боз асп шуданд. Янко онҳоро ба ҳавлиашон баргардонда, ба зани ҷодугар супорд. Лаҷомҳоро гирифта ба худаш монд. Кампир ягон сухане нагуфта, танҳо қавоқашро дохту ба Янко бо қаҳр нигоҳ мекард. Рӯзи дигар ӯ боз пагоҳӣ барвақт аспҳоро бароварда ба чарогоҳ фиристод. Чарон, гуфт, агар гум шаванд, сарат аз танаат ҷудо хоҳад шуд. Янко аспонро бурда, аз қафояшон нигоҳ мекард. Онҳо то ба марғзор нарасида буданд, ки аспон давида ба мурғобиҳо мубаддал шуданду ба кӯл парвоз намуданд. Янко тез гулмехи нуқрагинро бар замин халонд. Ҳамон замон шоҳ моҳ пайдо шуд. Ҳа, додарарӯс, ба ту чӣ шуд? Ё ягон бадбахтие рӯй дод? Пурсид ӯ аз Янко. Ҳа, бигзор ин кампирро раъду барқ бизанад. Амр намуд, ки аспҳоро бичаронам. Ман онҳоро ба марғзор овардам, онҳо бошанд, ба мурғобиҳо мубаддал шуданд, ғамгин шуд Янко ва ба тарафи кӯл ишора намуд. Ғам нахӯр, ман ҳозир бароят онҳоро ба хушкӣ оварда мерасонам, гуфт шоҳ моҳ. Ӯ ба назди кӯл омада, рӯймоли сафедеро ба он партофт. Рӯймол ҳамаи обро ба худ бикашид. Мурғобиҳо дар хушкӣ монданд. Янко давон ба гардани онҳо лаҷомҳоро партофт. Ҳамон лаҳза онҳо ба аспон мубаддал ёфтанд ва аз Янко як қадам ҳам дур намемонданд. Зани ҷодугар ҳайрон бишуд ва ягон калимае бар забон намеовард. Қаҳрашро худ дар худ пинҳон намуд. Рӯзи сеюм пагоҳӣ барвақт ӯ боз се аспро ба ҳавлӣ баровард ва амр намуд, ки онҳоро ба чарогоҳ бубарад. Янко ба чарогоҳ бирафту фикр мекард: имрӯз чӣ воқеа мешуда бошад? Ҳамин ки аспон ба чарогоҳ расиданд, ҳамон лаҳза ба дарахтони санобарҳои баланду мустаҳкаме табдил ёфтанд. Янко дуру дароз фикр накарда, гулмехи тиллоиро бар замин зад. Шоҳ Офтоб дар пеши ӯ ҳозир шуд. Додараруси меҳрубон, бароя чӣ лозим шудааст? Пурсид ӯ аз Янко. Ҷодугарзан ба касалии вабо гирифтор шавад, ки гуфт аспонашро бичаронам. Ҳамин ки онҳоро ба ин ҷо оварда расондам, онҳо дарахт шуданд. Нигоҳ кун, чӣ қадар баланд шуданд. Ман бо онҳо чӣ кор кунам? Ист, ман ҳозир бо онҳо машғул мешавам, гуфт шоҳ Офтоб. Лек дар ёдат гир, вақте ки ба пеши кампири ҷодугар баргаштӣ, ӯ аз ту мепурсад, ки ба ивази хизматат чӣ мехоҳӣ. Ту ягон чиз напурс, танҳо аспи лоғаре, ки дар замини бекорхобида мечарад, ҳамонро пурс, гуфт шоҳ Офтоб ва бо нурҳои офтобии худ бо тамоми қувваташ дарахтонро сӯзонд. Баргҳои онҳо сӯхта бар замин афтоданд, пӯсташон кафидан гирифт. Дарахтҳо тоқати гармӣ накарда, ба аспон мубаддал шуданд. Янко лаҷомҳоро бар ҳар якии онҳо зад ва ба тарафи ҳавлии ҷодугар ҳаракат намуд. Ҷодугар аз ғазаб қариб ки мурда буд, лекин худро бепарво вонамуд карда гуфт: ту хуб кор намудӣ, ман ба ту ҳаққи хизмататро медиҳам. Бигӯй, ту чӣ мехоҳӣ? Ҳо, ана ҳамон аспаки лоғареро, ки дар замини бекор хобида чарида истодааст. Э, ту ҷавон, аз ақл бегона шудаӣ ку? Ба ту аспи лоғар барои чӣ лозим? Зинашо мурғон ифлос кардаанд. Ба ту ман як аспи зебое медиҳам. Барои ман хубтараш лозим нест, ҳаминаш кифоя. Ба ман ҳамин аспи лоғарро бидеҳ, дигар ҳеҷ чиз ман намехоҳам, ҷавоб гуфт Янко. Хуб, ба гуфтаи ту мекунем, лекин пеш аз он ки ту биравӣ, ту се аспи модаро меҷӯшӣ, бигуфт ҷодугар. Барои чӣ намеҷӯшам? Меҷӯшам, кори начандон калон аст, бигуфт ӯ. Зани ҷодугар табассум карда, ба замини партовӣ рафта, аспи лоғарро овард. Аспаки бечора ба ӯ гуфт: Янко, Янко, шоҳзодаи ҷавон, маълум мешавад, ки ақли ту хуб будааст, ту маро интихоб намудаӣ. Ҳамин ки аспҳои модаро ҷӯшидӣ, ҷодугар амр мекунад, ки ту ба даруни шир даромада худро бишӯӣ. Ту бошӣ, манро тез ҷеғ зан, бе ман ба даруни шир надароӣ. Ҷодугарзан байталҳоро оварда, дар назди зарфи калоне баст ва ба Янко фармон дод, ки ӯ онҳоро биҷӯшад ва бо он шир обозӣ намояд. Хайр, чӣ илоҷ, обозӣ кардан бошад, обозӣ ку, фақат ки бигзор аспаки бечораи ман наздам истад, аз шир баромада ба он мешинам, гуфт Янко ба ҷодугар. Хуб, ҷеғ бизан, розӣ шуд зани ҷодугар заҳрханда карда. Эй, аспаки ман, ба наздам биё, дод зад Янко ва асп лангида меомад, гӯё пойҳояш ӯро намебардошта бошанд. Ба назди Янко омада, назди зарфи калон истод. Янко ба зарфи ширдор парид ва ҳамон замон шир ба лаққос занон ҷӯшид. Шоҳзода аз он зинда намебаромад, агар пешаш аспи вафодор намебуд. Аспи вафодор сарашро хам намуда, тафси ширро ба худ бикашид. Шир хунук шуду Янко худро шуста, аз он зеботар шуда баромад. Ҷодугарзан гумон дошт, ки Янко дар шир сӯхта нобуд мешавад, аммо дид, ки ӯ аз пешина дида зеботар шуда баромад. Ҳайрон шуд, шах шуда монд. Агар ба Янко фоида бахшида бошад, ман ҳам як ғӯта мезанам, ба хулоса омад кампир. Зебосана мешаваму ба ӯ ба шавҳар мебароям. Ҳамин ки зани ҷодугар ба шир даромад, асп сарашро хам намуда, тамоми тафси шири фурӯбурдаашро ба шир баргардонд. Шир ба ҷӯш омаду зани ҷодугар бисӯхт. Янко бошад, ба асп савор шуда, аз ҳамаи ин дур шуд. Онҳо дар роҳ мерафтанд, ки дарёчаеро диданд. Асп истод ва ба шоҳзода гуфт: фаро ва манро бишӯй. Янко аз асп фаромада, онро бишуст ва зине, ки мурғон онро ифлос намуда буданд, онро ҳам тоза намуд. Асп аз об баромад. Янко аз хурсандиаш фарёд кард. Дар наздаш аспи зебои қанотдоре меистод. Пашмаш чун тилло равшан, ёлаш чун абрешим дурахшон. Акнун ба ман савор шуда маҳкам дор, гуфт аспи қанотдор. Янко ба аспи қанотдор савор шуда, ба ҳаво баланд шуда, шамол барин парвоз намуда, ба қасри оташин расида омад. Ульянаи соҳибҷамол бошад, дар назди чоҳ либосҳои аждаҳоро дар оби ҷӯш мешуст. Ногоҳ духтар бидид, Янко дар аспи болдоре парвоз дорад. Ба назди ман биё, зебои ман, ман туро озод мекунам. Кунун мо аз аждаҳо наметарсем, бигуфт ба ӯ Янко. Ӯ аз пушти мо омада, моро медораду туро пора мекунад. Гурез, азизи ман, манро гузор, тарсид Ульяна. Лекин Янко гӯш накард. Зебосанамро ба оғӯш кашиду ба асп савор шуданду аз қасри оташин дур шуданд. Ҳамин вақт аспи аждаҳо шиҳа кашид ва бо сумаш бар замин чунон кофт, ки гирду атроф ларзид. «Ба ту чӣ шуд?» – дод зад аждаҳо. «Ё каҳат тиллои тоза неву обат шароб нест?» «Каҳ чун тиллосту обам шароб, лекин Ульянаи зеборо шоҳзода Янко гирифта бурд», – ҷавоб дод аспи қаннодор. «Хайр, майлаш, соате хоб мекунам, соате чилим мекашам ва баъд онҳоро дарёб мекунам», – гуфт аждаҳо. «Не, ту дигар хоб кардаву чилим кашида наметавонӣ. Мо дигар онҳоро дастрас намекунем, чунки онҳоро дар пушташ бародари хурдии ман бурда истодааст, ки ӯ аз ман дида чолоктар аст», – ҷавоб дод ба аждаҳо аспи қаннодораш. Аждаҳо аз ҷояш бархосту ба аспи қаннодораш савор шуда, аз пушти гурезаҳо шуд. Аспи қаннодор бо тамоми қувваташ ҳаракат мекард. Ана қариб ки ба бародараш расида истода буд. Аждаҳо аз қаҳр шипос мезад. Ҳозир Янко ва Зебосанам Ульянаро дошта нобуд хоҳад кард. Ин замон бародари хурдӣ ба калонӣ дод зада гуфт: «Ба додарат бародар бош, аждаҳоро парто ва бо мо биё». Бародари калонӣ инро шунида, аждаҳоро ба ҷарӣ партофту ҳарду аспони бародар ба қасри подшоҳ парвоз намуданд. Подшоҳи пир, падари Янко, кайҳо фармуда буд, ки ҳамчун нишонаи мотам гирду атрофи қасрро матоҳи сиёҳ печонанд. Ӯ умед надошт, ки писараш зинда аст. Ҳоло писараш бо аруси нозанин дар болои аспҳои болдор ба қаср расиданд. Дар тамоми мамлакат шодии бузург ҳукмрон шуд. Тӯйи хуше гузаронданд ва подшоҳи пир ба тахти шоҳӣ ба ҷои худаш Янкоро шинонд. Ана ҳамин буд афсонаи имрӯзаи мо. Агар афсона писанди шумо шуда бошад, хоҳишмандам, аломати бисёр хубро пахш намоед ва ба канали мо обуна шуданро ҳам фаромӯш накунед. Аз ҳамаи шумо миннатдорам. Некному сарбаланд бошед.